вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт: ай умри одамизодай бародар, аз Москва ба Беларусия рафта биёй. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи аз саргирии ҳаракати қатораҳо миёни Федератсияи Русия ва ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунем. Дар видео лайк монед ва бо диққат то охириша тамошо кунед. Агар нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доред, бихоҳем ки дистансиони дарсҳо бихонед ва соҳиби ягон ҳуҷҷат бишед, яъне ки студентский билет. Номерош дар рӯи экран меброяд, дар WhatsApp бинависонед, қатъишон суҳбат кунед ва соҳиби ягон диплом ё сертификат мешед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия аз саргирии ҳаракати қатораҳо дар масири Душанбе Москавро баррасӣ доранд. вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт: Душанбе ва Москав дар заминаи тавзеъи мусофиркашонии автобусҳо корҳоро идома медиҳанд, яъне ки бо автобусҳое ки мусофиркашонӣ мекарданд ва инчунин бо қатораҳо, яъне ки поездҳо аз сар ба роҳ мемонанд ана ҳамин мусофиркашонира. дар ин бора вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим дар як нишасти матбуотӣ хабар дод: масъалаи хатсайри автобусҳо ва қатораҳо байни шаҳрҳои ду кишвар, ки қаблан бар асари беморӣ қатъ шуда буданд, дар дастури кор қарор дорад. яъне ки вақтҳои пеш аз шаҳри Душанбе ба Москва автобусҳо мусофиркашонӣ мекарданд ва қатораҳо низ сафар мекарданд, мусофирҳоро мебурданд. аз сабаби бемориҳо, яъне ки қатъ гаштагӣ буданд ва мехоҳанд ки айни ҳол аз сар ҳамин чиза роҳандозӣ кунанд ва барои мусофирон кори осон шавад. ба гуфтаи вазири нақлиёт, дар мулоқот дар Москав дар конфронси ҳамоҳангсозии ҳамлу нақли кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил масоили беҳбудии иртиботи нақлиётӣ баррасӣ шудааст, яъне ки бо тавассути поездам аз шаҳри Душанбе ба Москав мумкин дар моҳҳои наздик ҳамин чиз роҳандозӣ шавад ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ки аз шаҳри Душанбе ба Москав бо тариқи поезд сафар кунанд ё ки аз Москва ба шаҳри Душанбе. ин буд як маълумоте ки аз ҷониби вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим пешкаши мардум гардид ва мо хостем ки ба маълумоти шумо бирасонем дар борае ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳанд бо тариқи автобусҳо аз шаҳри Душанбе ба Москва сафар кунанд ё ки бо тариқи роҳи оҳан бо поезд сафар кунанд, яъне ки нархи бигем сафар карданшон арзонтар мебошад назар ба нархи ҳавопаймоҳо. ин чизам бигем як хабари хубе барои тамоми нафарҳое ки истифода мебаранд аз ин гуна имкониятҳо, аз ин гуна хизматрасониҳо, бо тариқи автобус ё сафар мекунанд ё бо тариқи поезд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. границаи Қазоқистон сафар кардан бихоҳем, номерошон мебурояд, занг занед, айноми ма қатъишон гап занед. Холбоев нависондай: брат, мӯи сарат сафед шудестай рӯз ба рӯз. Не брат, зинда бош. ай умри одамизодай бародар, умр мерава рӯз то рӯз. зиндаву сарбаланд бошӣ худам. як нафари дигар нависондай ки ассалому алайкум акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шудагӣ ҳаст ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 апрел сар мешавад. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака. ман соли 2024 моҳи сентябр омадам. 13 рӯза патентма гирифтам. баъд уведомления роӣ кардам. ай фирма, не ки ҳозир биромадам аз ҷои дигар да кор кардесам. трудовоим дигар ҷудай, бояд ман айнав трудовой договор турӣ кунам ё ҳамун аввалинам мешавад. агар ки дар ҷои шумо кору фаъолият кардесен, тибқи қонун ба назар бигирем, трудовой договори шумо аз ҳамуҷа набошад, ин нарушенияи қонун мебошад, яъне ки ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба ҳисоб меравад. яъне шумо дар ҳар куҷое ки кор мекунед, бояд шаҳрномаи меҳнатии шумо ба ана ҳамон корхона баста шудагӣ бошад. Шарипов нависондай: салом акаи Сорбон. ҳамин патентаи Тоҷикистон мешавад бигирӣ. ҳамин гапҳо то куҷо ҳақиқат дорад? илтимос ҷавоб де, пешакӣ раҳмат. ин гапҳо ҳақиқаташ дар ин мебошад ки шумо наметавонед аз Тоҷикистон патент бигиред, яъне шумо метавонед пеш аз Россия рафтан ҳуҷҷатҳое ки барои гирифтани патент меспорем дар ҳамин шаҳри Душанбе мақсад биспореншон ва шумо патента вақте ки Россия меред, баъди гирифтани регистратсия дастрас мекунед.
як нафари дигар нависонда ассалому алайкум ака аз золотая корона қарздор бошем не ки қарза пешакӣ нимша биспорем ба биёем тоҷикистон ба давомша дар Россия биспорем дар граница ғам наметиҳанд илтимос ҷавоб медодем просроченӣ надорам думоҳаша споридагӣ ба омадагиам вақте ки шумо аз пардохт кардани қарз саркашӣ мекунед дар ин ҳолат баъд имконияти проблема шиданаш мумкин аст дар ҳолате ки шумо пула пардохт кардесен ягон мушкилӣ намешавад мисол 100% ба дили пир як нафари дигар нависондай ака 6 моҳ шидай ватан омаданма патентам сӯхтай граница рафта омадам патент карда метавонам боқӣ аллоҳ нигаҳбонот бошад не вақте ки патент сӯхта бошад границарам бигзарен агар шумо то муддати 1 сола аз рӯзи ҳамун сӯхтагии патентон мисол наметавонед гирифта 1 сол ки гузашт ба патент гирифта метавонед боз Шамсода нависонда салом акаи Сорбон акаҷон хоҳиш камтар маълумоте аз Москва ба Беларусия рафта биёй оё тафтиши телефон ва документҳоро мекунанд ва мисле ки аз Тоҷикистон меоӣ бале тафтиши телефон тафтиши документҳо мисол бигирем вобаста аз бахтон баландиву пастӣ карданашад баъзе нафарҳое ҳастанд ки телефонҳошро тафтиш мекунанд ё баъзе аз нафарҳое ҳастанд ки телефонҳошро тафтиш намекунанд ин чизда 100% гуфта намешавад ки иминахта проверка мекунанд ё иминахта проверка намекунанд Саидов нависондай ассалому алайкум ака ҳамин нашод видео мекардӣ уведомления мекунӣ ҳамун як бор монди тамом ё ки дигар ҷода кор кунӣ бояд айсар кунӣ ҳамин як бор ки уведомлит карда бошанд ки шумо трудовой договор доред ва патент доред тамом шарт нест ки мисол ҳар роҳ бо уведомлени рӯи кардан мегирем як нафари дигар нависондае ки салом ман дирӯз ба Россия омадам ягон хел отпечатка ва ягон хел пурсупос нест чӣ хеле ки ман дар савори пештара гуфтам вобаста аз тақдиртон мебинед ин чиз ҳамун хеле ин ҳозир қонунӣ шудагиаст тағйирот ба қонун шудагиаст ки шаҳрванди хориҷӣ вақте ки Россия медарояд бо тавассути аэропортҳои Москва ҳатман отпечатки меспорад ин тағйирот ба қонун аст просто гуфтагӣ нест нигапа тамошобинони азиз ва гироми қадр навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com